салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, дар бозори Корвонем, тарафи пажарка, дуюм дарвоза, якм ряди магазинои шишагӣ, 116 магазин. Анам хе ипек омадай, киртои духтагӣ тайёр. Марамат бинен, хоини гулоша мегирен. Брошки катияй нархшон 1200 сомонай, бо арзон мешава. Бинен, хе шарфам дора, иҷада шарф дора, гул дора. Халоса ина модели новинка. Дта ранг 1200 сомон. Размеро ҳастай, рақамои савдогара ман мемонам. Касе да дар корай марамад нависенша, доставка доран. Ҳозир баъд духтаро иҷада акция рафтестай, ҳозир борои акцияшон ма якта ба якта шумода нишон метам. Касе да ки доставка дар корай марамад доставкаам доран. Хоҳен биёен ай пеш бинен бозори Корвон, тарафи пажарка, дуюм дарвоза, 116 магазин. Инаи халато 400 сомонӣ будан, ҳозир аксияда 300 сомон штагиай. Ази чанд тарангай бинен чихе хушруван. Марамад духтарако 300 сомонӣ, материалаш аҷоибот, фасонай ҳичи намешава. Размер доран. Ина дӯстони азиз, анамахе двойкои фасон ҳастай. Материалашон хушру. Ино чандан? 300 сомон. Бинен чихе хушруван ино. Ям расветка дорад духтарако, касе да дар корай нависен, доставка доран. Хоҳен биён ай пеш бинен, беҳад рангаш фасон, рангои хушрӯи бад дора. Марамад духтарако, яна сиё дора, бо мана ин цвет дора. Намино ҳамаш двойкаян, двойкои хушрӯ. Размер доран духтаро, касе да размер дар кор бошад, марамад размеро ҳастай. Баъд бори новинка омадагиай, дубайски номхе куртои фасон. Ино чанд шидагиан? Ино 1200. 1200 сомон. Хушруги куртора бинен духтаро. Ҳозир якта ай пеш нишон метем, 4 расветка диден рангуша. 1200 сомонӣ бо арзон мешава? 1200 сомонӣ. И ҷои шиче, баро ки ина баъзан ҷоҳода то 1,5 мефурӯшанд духтаро. Як бор биёен бо хутон чанд ҷора гарден, бинен, муқоиса кунен, баъд метонен ки харидорӣ кунен. Духтарако аз наздик бинен чихе фасонай 1200 сомон. Мана духтаро аҷоиб, бори Дубай, фасони баъд хушрӯ 1200. Размеро ҳастай, ҳозир бори новинкай, бори нав омадагиай. Размеро ҳамаш ҳаст. Ба ҳазур биёен ай пеш бинен духтаро. Расветкоша бинен чихе хушрӯи бо дар навор ино расветкои худаш наомадестай ай пеш бо мхе сочни хушрӯи рангошон. Мана иҷада кирта, аббая ҳар чи доран дубайски. Мана марҳамат, ҳозир инаи киртои дигаршам нишон метем. Аз унаям метонен интихоб кунен. Ира бинен борошон чихе хушрӯи духтаро. Янаи модела диден. Ям модели новинкашон 1200 сомон. Марамад духтаро беҳад бори нағза киртай хушрӯ, бори новинка. Мана диден аҷоибот. Ям чанд та ранг дора, рангои фасон, ҳамаш рангош хушрӯан. Мана диден размеро ҳастай, рангоям ҳаст духтаро. ҳозирашта борки новинкаяй. ҳам размерора меёбен, ҳам рангора ба ҳазур меёбен. Биёен ай пеш бинен бо.